насиҳати модар ба духтар. таваҷҷӯҳ кун духтарам, ҳангоми роҳ рафтан дар зиндагӣ поятро куҷо мегузорӣ? ҷавоби духтар ба модар: модарҷон, шумо низ бохабар бошед, чунки ман қадамҳои шуморо пайравӣ мекунам. ба ҳамин хотир хонуми зебо, имрӯзҳо коре бояд кард ки фардо фарзандон на танҳо номбардори волидайн, балки номбардори ватану дину оинамон гарданд. агар ба фарзанд гӯянд ки аз зани ғар бизоядон ки устодаш ғар аст, пас вой ба ҳоли волидайн шармандаи ду дунё. ва агар хислати хубу корҳои хайри ӯро дида гӯянд ки модар дар амал чӣ гуна бошад, фарзанди ӯ ҳам намуна бошад, пас хуш ба ҳоли волидайн. ва албатта ки ояндаи фарзандон дар дасти ҳар яки мову шумо, ай хонуми зебо. ягон ҳарфи ноҷо бошад манзарат, дарду ғаму андӯҳро набинад сарат. саломату сарбаланду хонаободӣ насиби шумо, ай хонуми зебо. ассалому алайкум ва раҳматуллоh.